бародаро мо ина иншоаллоҳ ба хости аллоҳ шикатура қилаткара тамом кардем. иншоаллоҳ бо фикр кардем ки як ду ҳафта накам ки як видеоча кунем. ҳамин ютуб бисо баъди шикатур маякканиёро тамошо мекунам. гуфтам моро ҳамин кандани маякҳомона шумода як нишон тиҳем мақсад баъди шикатур. хайрат ки ҳамин дута маяки дигаро мондагӣ буда ҳамиҷада ба хости аллоҳ боз нишон медем бародаро. дар видеои пешина чӣ кар ки шумо тамошо кардем мои маяка часпондаша нишон дадем. фишка медоне хубиш дар чие дар кандани маяк як одам маякошо ба перефаратор мекана. боз ма шумода нишон медем маякҳои мақсад баъди кандани маяки мо чӣ мешавад. тамошо кунем бародаро. ампула мегирем тап ина маяки мо ина маяки мо баъди маяки мо ягон мақсад паи маяка пур кардан ҳеч намеша 1 миллиметр шикофӣ мемона. ина бе даже чилики одам чӣ намешавад ба шпатило фарам пур мешавад. марзи там намекунӣ болоша мегирӣ болоша раст бурома ина маяк кандагӣ мақсад бародарои так вот всё маяка кандемо ина маяки мо бародаро. ин ҳақиқати кор тамом хубиш дар чие ки бародаро маяка пайша мази наметавонӣ ба кишкафе дубора ҷонканӣ наметавонӣ. мақсад ман то ҳамин қабақа маяки ҳама абишти мечаспондам. ин стили маяка худо бурем бародаро дароз кунам мақсад кардем часпондем ёд гирифтем бо охатам ам мехосту ки шумо дам ёдтем. хайр масалан бо як чиз дига бародаро ина мақсад урне чӣ мегӯям ина бародаро любой ҷоша иншоалло ина ба хости аллоҳ ина ҳай дарши бо хонаро тамошо кунем як бор симонка бигирем ҳама minaмо кардем ба хости аллоҳ ина бикем ина ҳал надора ки ҷое боша набоша мемонад 100%. баъд бародаро чӣ гуфтаниём бародаро дастгирӣ кунем бародарона аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем лайк бимонед подписатсия кунем мақсад бо видеои моро дигар бародарои устомон бибинад. мақсад дар ин бора ма дар дигар видео дар ҳамин тарзи часпондани маяка нишон додагием. беҳтарин нигоҳ кунед шофбахшӣ нест. охир ягон фоида ягон бародари дигар монда мерасад ягон савол боша ягон чӣ боша таи комментария нависед бародаро фикротонро нависед канали моро дастгирӣ кунед аз шумо эҳтиромона хоҳиш. боқӣ дар амони аллоҳ худованд нигаҳбон.